даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе дар тулури муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 доир шуд ва ғолибони даври аввалро ба ҳам овард. зимни оғози чорабинӣ масъулин ва ҳайати комиссияи ташкилшуда аз таҷрибаи озмуни мазкур сухан гуфта таъкид доштанд ки самараи сесолаи озмун нишон дод ки ҷавонону наврасони мо бештар рӯ ба китобхонӣ овардаанд ва ин озмун тавонист дар байни хонандагон соҳиби истеъдодҳоро кашф намояд. ҳамин гуна иштирокчиёни даври ноҳиявии озмун бо тайёрии ҷиддӣ барои ғолибият дар 5 номинатсия байни ҳам қувва озмоӣ намуданд. аз бар кардану хондани осори адибони классику муосир ва адабиёти ҷаҳон, қироати ашъори бачагона ва афсонаву риёятҳои халқӣ ва номинатсияҳои дигар, иштирокчиёни даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе бо ҳамин талаботҳо назди ҳакамон маҳорату малакаи худро нишон доданд. бо ҳамин виҷагиҳои худ озмуни мазкур қобилияту маҳорати иштирокчиёнро сайқал дода тафаккури шахсиятро равшан ва зеҳнро буро мегардонад, чунки дар озмун ҳайати ҳакамон бо сухандониву нақли беҳтарин осори адибон, шарҳу тавзеҳ ва инчунин луғатдонии иштирокчиён баҳогузорӣ менамоянд. من میخوام باز با کلاهای بلندتر هستم و من 60 غزل 60 رباعیات 150 مصرع قصیده و 100 مصرع و 100 مصرع دیگر نوع‌های شعری و 30 نثری روایتی کتاب را از خود کردم. در طول 3 سالی که من در همین آزمون اشتراک میکنم بسیار چیزها را از خود کردم با من، یعنی از غزل‌ها شماره من خیلی کم بود و تا به 60 رسید و روایت‌های نیز با همین مقدار زیاد گردیدن. در آزمون بیش از 200 نفر غالبان دور یکم آزمون اشتراک دارند و مقصد از برگزاری این آزمون پیدا کردن چهره‌های نوی کتابدار و کتابدان و بلند برداشتن هویت ملی و معنوی خوانندگان و دانشجویان و کلانسالان میباشد. дар маҷмӯъ озмуни мазкур дар ноҳияи фирдавсӣ зиёда аз 200 нафарро ба ҳам овард ва ҳайати ҳакамон зимни саволу ҷавоб ва санҷиши дараҷаи китобхонӣ ҳар як нафарро аз рӯи номинатсияҳои пешбинишуда баҳогузорӣ намуданд. ба иттилои масъулин, даври ноҳиявии озмун 2 рӯз идома карда дар он иштирокчиён маҳорату малакаи эҷодии худро пешкаши ҳакамон мегардонанд. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ воқеан ҳам ҷомеаи моро такон дод ва тавонист ба баланд шудани завқи китобхониву китобдории мардуми тоҷик мусоидат кунад.